Факт ин рақам, санад, далил. На факт мегоям. Факт ин далил хақиқат. Факт — это действительно вполне реальное событие или явление, то, что действительно произошло. Факт ин ҳақиқат аст. факт ҳамон чизе ҳаст ки дар бораи баргузории ягон воқеа рӯйдод ба мо хабар медиҳад тариқи рақам, сана. Факт. Мен гуфторе ки рост аст, факт меномам. ба фикри ман факт ин он факту рақамҳое ки масалан мо аз ягон чиз бохабар мешавем тариқи факт. Фейк ин дурӯғ гуфта. Типа фальшивые новости, да. Фейк ин хабари сохта, дурӯғ, гуфта, фейк мегоям. Фейк гуфторе ки дурӯғ аст, фейк меномам. Фейк ин иттилооти бар дурӯғ. фейк хабаре ҳаст ки бе факту далел пешниҳод карда мешавад. фейк чизое ки гуфта шудааст аз ҳар ҷониб, онро фейк меноманд. Манипулятсия ин ба эҳсосоти одам водор шуда онро ба ҳамон чиз бовар кунида. Дасткори ин масалан реклама ягонта коре ки инсони манипулятсия мекунаду маҷбур ҳамон кора карданро водор мекунад, ҳамна манипулятсия мекунад. Манипулятсия вақте ки аз ягон тараф метавонанд бо воситаи реклама ягон чиз бо ту вай кунанд, яъне туро чӣ кор кунанд, боварӣ кунӣ ба ҳамон чиз. Табой манипулирует мегӯянд ко то што боварӣ мекунонанд ки ба ҳамон чиз шумо бовар кунед. манипулятсия ҳаминро мефаҳмонад ки барои боварӣ кунонидани як шахс сухани худро ба ӯ маъқул мекунонед. дасткори он чизҳое ки аз ҷомеа ё ин ки аз одамон сохта мешавад ва вирди забон оварда мешавад. Манипуляция — это когда управляешь мышлением человека. Манипулятсия ин ягон коре мебошад ки ягон нафарро маҷбур мекунад ки ҳамон корро иҷро кунад. Фактоид яъне далелкуна он чизест ки бофта шудааст ва ҳам ба тариқи рост пазируфта шудааст. Фактоид он чизе ки дурӯғ аст, лекин онро мардум ба ҳақиқат қабул карда. Мен гуфтае ки ҳама кас онро факт қабул мекунанду на ки дар асл фейк мебошад. Фактоид ин хабаре ки на дурӯғ на рост будан аст маълум, яъне ҳамна фактоид мегӯяд. Фактоид ин далели росте ки бар дурӯғ ки одамон онро ба рост бовар мекунанд, лекин дар асл ин дурӯғ аст, лекин ин халқ онро ҳамчун асоснок қабул менамоянд. Факт — это ложь, но люди думают, что это правда.